Аккаунт видео мекунем, шумо метавонед. Якамон телефон харидорӣ кардаган, телефони Redmi Note 13, иҷа обложкаи хеле книжкагӣ задагем. Телефони Redmi Note 13 памяти 8 ба 156 харидорӣ кардаган ва соҳиби аксияи сар шудаган. Нархи 8 ба 156 15 ҳазор рубл то рӯзи 31 августа. Ва якамона аксия дохил кардагем, шикафо кубик да мепартоем, рӯзи прямой эфир якамон ждать мекуна. Ва яка дигаримон боша, якҷо омада, яка гуфти, як гап зака, овоз биёя, чӣ хона мекуна, брат? Ай метро Академический омадаган. Якамон телефони Redmi Note 13 харидорӣ кардаган ва Note 13 Pro Plus шикаста гирифта. Хоб, мана телефони Redmi Note 13 Pro Plus, дизайнш ахтон баҳо бутен. Хай, баъд коркуниша мо дар видеои гузаштамон обзор кардагем. Обзор кардагем ва обзор кардагем. Хел кор мекунад ва чӣ хел сурат мегирад. Телефон 200 мегапиксел камера мекунад ва ҷои зарядкаш Type-C, 5000 мАч батарейка, экранаш 120 Гц кор мекунад. Лавои экран боша аввал. Шумо як корро гуфтагем, ки да камера буғалти платня ҳама гирифтеса. Ҳама гирифт. Бо хуби ҷа дирни об да кор мекунад. Об да бизанам, шака як як бора назанам, хел ба ихил шака мезадам. Хоб, фаҳмо. Нархи чанд сумай? Нарх шага бизанам, шумо мардум фаҳмида, нарх чанд сумай? И памяти 12 ба 512 гаша, нархаш 32 990 рублай. 8 ба 156 телефон бошад, нархи 30 000 рубла. Телефони дигари мо бошад Redmi да Note 13. О, акаи дигари ино ман ки марда кама нишон ди, Умеҷон, ту қарздор меша, ба худи нишон наметиҳем шон. Телефони Redmi Note 13 дигари чӣ харидасин, 8 ба 156 гаш, 108 мегапиксел камера дорад, нархи 8 ба 156 15 500 рубл. Як дигар 8 ба 156 14 000 рубл, 8 ба 156 гаш 15 500 рубл. Бародари азиз, ҳозир аксия рафтаса то охири чанда, то охири моҳи августа аксия рафтаса. Бемалол омода харидор кардан то мумкин аст. Ва берун аз ин, касе ки мебиёд ай магазини мо харидорӣ мекунад телефон, иҷа авиакасса Реал Авиам дорем, бемалол ба нархҳои дастрас билетҳоро харидорӣ кардан то мумкин. Рақамҳо барои муроҷиат 925 371 03 88. Ҳамин рақамҳоро занг бизанед. Ими Ҳусейн бачае ки дар инҷо иштирокяд, ҳамин шумода билетҳоро ба ҳама сам нависта метиҳад: Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Турсия, Азербайҷан, Армения и так далее. Россия, ба дохили Россияам билет нависта метиҳад. Билетҳо ҳамаш ба боварӣ, бемалол омода харидорӣ кардан то мумкин аст. Худтон эҳтиёт кунед. Ва хайр, шумо буд магазини Реалфон, компанияи Реалфон. Одилам инҷаанда.